худро мерасонем барои бинандагони барномаи маълумот дар шабакаи Taj Life. мавзӯи имрӯзаи мо чӣ тавр номи Тоҷикистонро берун аз Тоҷикистон боло бардошт. чӣ кор бояд кард ки дар куҷое набошем фахр кунем ки мо тоҷик ҳастем. биёед дар ин бора суҳбат мекунем. бинандагони азиз, ман баъзан вақт бо лаҳҷаи кӯчагӣ ва бо истифодаи калимаҳои русӣ ва англисӣ сухан мегӯям, то ин ки ба ҳама фаҳмо бошад дар бораи чӣ сухан меравад. аз ҳамин сабаб баҳои вазбин надиҳед, оғоз мекунем. агар шумо дар шаҳри Россия бошед ё ин ки ақаллан як маротиба ба Россия рафтагӣ бошед, шумо ҳатман дар бораи он фикр кардаед ки мо тоҷики бузург ҳастем, таърихи бой дорем. гузаштагони мо Рудакӣ, Сино, Фирдавсӣ ва дигару дигарон ҳастанд ки дар тамоми ҷаҳон онҳоро мешиносанд. чӣ тавр мо инро ба халқи рус фаҳмонем? чӣ тавр мо ба онҳо бигӯем ки калимаи тоҷик маънояш тоҷдор аст? бале бинандагони азиз, ин саволҳоро ҳар яке мо ба худамон додаем, аммо намедонем чӣ гуна аз ин мушкилӣ ба берун бароем. шумо худатон тасаввур кунед, аз хурдӣ дар Тоҷикистон ба дунё омадӣ, ба мактаб рафтӣ, аз синфи 1 то синфи 11 дар мактаб забони миллии тоҷикиро омӯхтӣ. дар дарсҳои адабиёт дар бораи бузургони мо устод Рудакӣ, нависандаи машҳур, Абуалӣ ибни Сино, тибби бузургтарин, ӯро дар тамоми ҷаҳон мешиносанд. дар бораи Фирдавсӣ, Ҷомӣ ва дигару дигар бузургон ба мо меомӯзонданд. дар дарси таърих бошад, дар бораи қаҳрамониҳои Темурмалик, Деваштиҷ, Муқанна ва дигару дигарон ба мо нақл мекарданд. ғурури ватандӯстории мо боло мешуд. мо фахр мекардем ки мо тоҷик ҳастем. ин нишонаи он аст ки моро дар ватан тарбияи дуруст медиҳанд, ҳурмат мекунанд, дониши нағз меомӯзонанд, муаллимони беҳтарин ба мо дарс медиҳанд. аммо пас аз хатми мактаби миёна баъзеи мо шояд бо сабабҳои оилавӣ барои кору фаъолият ё ин ки барои дониш омӯхтан ва ё ин ки барои истироҳат ба шаҳри Русия меоем ва дар ин ҷо бошад мо шоҳиди баъзе нофаҳмиҳо мешавем. мо мебинем ки чӣ гуна халқи рус бо мо муомила мекунад, чӣ гуна фикрҳои хато доранд нисбати тоҷикон. ҳамаи онҳо не, баъзеи онҳо, як қисми нафароне ҳастанд ки фикрҳои нодуруст доранд нисбати миллати мо. ана дар ҳамин ҳолат ғурури ватандӯстории мо боло меояд. мо кӯшиш мекунем ки ба онҳо бифаҳмонем хатогиашонро, аммо намедонем чӣ гуна, мо чӣ кор бояд кунем ки ҳамаи инҳоро ислоҳ кунем. биёед каме фикр мекунем ва ба худамон савол медиҳем: сабаби ҳамаи ин чист? барои чӣ чунин нофаҳмиҳо вуҷуд доранд? бале бинандагони азиз, сабаби ҳамаи ин худи мо ҳастем. мо худамон гунаҳгор ҳастем ки ба мо чунин муомила мекунанд. мо бояд аввал аз худамон сар кунем. дар шаҳри бегона ки қарор дорем, мо бояд ин миллатро ҳурмат кунем. мо бояд қонуну қоидаҳояшонро риоя кунем. мо бояд кӯшиш кунем ки худамонро аз ҷиҳати нағз нишон диҳем. биёед як мисоли оддӣ меорем. дар Тоҷикистон, дар шаҳри Душанбе, ягон миллати дигар, хоҳ рус бошад, хоҳ қазоқ ё узбек фарқ надорад, ҷавононаш якҷоя шуда дар маркази шаҳр, дар пеши ҳайкали Сомонӣ мусиқӣ монда рақсҳои бемаънӣ мекунанд. бо овози баланд сухан карда ба забони худашон моро ҳақорат мекунанд. ба духтарони тоҷик гап мепартоянд. ҳама ин ба мо маъқул мешавад? чунин муомиларо мо нигоҳ карда хаб мешинем? албатта не. мо кӯшиш мекунем ки ба онҳо дод занем, бифаҳмонем ва ҳатто ба ҷанг мехезем бо онҳо. ин ба мо писанд нест. аммо вақте ки мо дар Русия чунин рафтор мекунем, ба халқи рус низ ҳамаи ин писанд намеояд. биёед фикр мекунем ва кӯшиш мекунем ки дар оянда ба чунин хатогиҳо роҳ надиҳем. надонистани қонун моро аз ҷавобгарӣ раҳо намекунад. қонуни яки кодексҳои ҷиноятӣ дар тамоми ҷаҳон. миллати худро дӯст доред ва Тоҷикистони худ баргардед, аз ҳама чиз миннатдор бошед ва дар канали Taj Life дар YouTube подписатсия кунед. бо шумо буд Матин Муҳиддинов. хайр.